даври дуюми имтиҳоноти қабули довталабон баргузор мегардад. рӯзи 13 июл дар як қатор шаҳру ноҳияҳои кишварамон даври дуюми имтиҳоноти қабули довталабон ба донишгоҳу донишкадаҳои олӣ баргузор хоҳад гашт. дар ин хусус маркази миллии тестӣ хабар додааст. имтиҳонҳои қабул дар марказҳои махсус ки дар шаҳрҳои душанбе, хуҷанд, хорух, панҷакен, ҳулоб, бохтар, данғара ва рашт ташкил карда шуданд гузаронида мешавад. довталабоне ки натавонистанд дар даври аввали имтиҳоноти қабул ширкат варзанд, қисми А ва Б метавонанд дар даври дуюм иштирок намуда имтиҳонҳои заруриро супоранд ва бахти худро бисанҷанд. маълумоти дақиқ дар бораи макони баргузории имтиҳон дар даъватномаи расмӣ ки тариқи утоқи шахсӣ ба ҳар як довталаб фиристода мешавад нишон дода шудааст. маркази миллии тестӣ ба довталабон тавсия додааст ки қабл аз баргузории имтиҳон бо суроғаи дар даъватнома зикршуда ҳозир шаванд то ягон мушкилӣ пеш наояд. парди фенҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. парди фен аз ширкати вегафарм. парди фенҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.